салом алайкум, рӯзи ҳамагӣ ба хайр бошад. касое ки шофёри мошинои боркаш ҳастанд, дар мантиқаи бахчелвер як ширкати боркашонӣ ҳастанд ки эҳтиёҷ ба шофир доранд ки ин шофир чӣ дошта бошад, категорияи ҳами цера дошта бошад. забони туркӣ шарт нест, касе ки ҳам хуб мошина ронда бутонад дар ин ширкат ба кор қабулш мекунанд. барои алоқа баромадан ба ин касо ба ин рақамҳо метавонем ки занг бизанем. касое ки текстил дар кор кардан мехоҳанд, текстили пластик бирория аз соати 8:30 кор сар мешавад, дар соати 7 бега тамом мешавад. мантиқаи текстил дар икитил санаи тарафи европанимаи Истанбул мешавад, қарибиёи ба Шакшаҳир. барои касое ки мехоҳанд дар текстил кор кунанд, ба ин касо метавонанд ки алоқа дар буброянд. барои устуҳои сартарош, кадоме ки мехоҳанд ки кор кунанд, ҳаста як салони сартарошӣ ки эҳтиёҷ ба усто ё ки ҳамун сартарошчӣ дорад. ҷои хобуш метан, ҳамун салонда хоб мекунад, авқотчам метиҳанд ва илова бар ин 50% 50 ҳар чақадре ки кор кард, нимаш ай мешавад, нимаш ай соҳиби ҷо макон. айни ҳол як усто дар кора, вале дар оянда метавонанд ки бештар устуҳоам қабул кунанд. барои тамос ба ин рақамҳо метавонем ки алоқа дар бироем. дар мантиқаи флория европанимаи Истанбул эҳтиёҷ ба коргар доранд. коргар зан ё мард фарқ надорад, аммо одатан онҳо зана бештар қабул мекунанд. коргаре ки хибрат дошта бошад дар маҷоли сайёҳат, яъне ки ҳам гостинитсара фундуқу чиёра ҳаҷз мекунад ва ҳам билети дигар корро мекунад. барои касое ки мехоҳанд ки дар ин кор худшона шомил кунанд, ба ин рақамҳо метавонанд ки занг бизананд. барои касое ки дӯст медоранд дастафшикӣ бошанд, дастафшикӣ ба мототсиклай дар мантиқаи Фотеҳ маркази Истанбул ҳастанд. касоеро қабул мекунанд ки дар ҳамин мантиқа зиндагӣ кунанд ва ҳам мантиқаро хуб бидонанд, ҳангоми таомрасонӣ мушкилӣ наёбад дар ёфти адресҳо. хоҳишмандон метавонанд ки дар ин рақамҳо қатъи алоқа буброянд ва гап зананд. зиндаву саломат бошед.